салом дӯстон, имшаб ду бозии дигари Лигаи Чемпионҳо дар марҳилаи чорякниҳоӣ бо ҷолибияти хуса доир гардид. Дастҳо хоҳиши онро доштанд ки дар бозии якум заминаи мустаҳкамеро барои натиҷаи хуби бозии дуввум гузоранд. Реал Мадрид дар майдони худ бар зидди Челси рақобат кард. Дар ҷуфти дигар бархурди дастҳои Италия, Милан ва Наполи сурат гирифт. То як андоза дастҳо дар майдони худ барои ба даври дигар роҳ ёфтан қадами устувор гузоранд. Имрӯз ҳам шаҳри бозиҳои Лигаи Чемпионҳо аст. Дар видеои мо ва ду хабари хеле муҳим ки атрофаш андешаронӣ мекунем. Лайки қиматбои худро гузаред ва ба канали мо обуна шавед. Мо бошем, сар мекунем. Дӯстон, ҳафтаи Евроҷамҳо давом дорад ва бозиҳои Лигаи Аврупо моро интизор мебошад. Рома ба меҳмонии Фейнорд меравад. Байер дар майдони худ дастаи сенсатсионии Сен-Жилузаро пешвоз мегирад. Ювентус омодани Спортингро интизор аст. Фаворитони ин турнир Манчестер Юнайтед ва Севилья кӯшиш мекунанд якдигарро мағлуб созанд. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Челси ба ҳайси фаворит ба Мадрид наомад, аммо соли 2012 лондониҳо ҳамчун дастаи пурбаҳо бар муқобили Барса ба майдон наомада буданд. Лек бозӣ чунин шуд ки Барселонаи бузурги Гвардиола ҳатто дар як бозиам бар зидди Челси ғалаба накард. Бисёриҳо ҳамон бозиҳоро ба хотир оварданд. Бисёр воқеаҳои мавсими ҷорӣ ба соли 2012 монанд ҳастанд. Дар ҳақиқат ҳам Челси бозии хуб нишон дод, вале ғолиб Реал Мадрид шуд. Рис Джеймс ва Уэсли Фофана чанд рӯзу шабу дигар Винисиусро дар хоби рӯё хоҳанд дид. Вини умуман эҳтиром ба дифогарони англисо накардан навбат ба навбат аз онҳо гузашт. Челси клиенти доимии Бензема гаштааст. Дар бозии сеюм паёпай Карим ба дарвозаи ин даста гол мезанад. Голи Асенсио дар нимаи дуввум танҳо статуси фаворитии Реалро қавитар карду халос. Наметавон гуфт ки Челси умуман имконият надошт. Лондониҳо дар чанд ҳолат метавонистанд ба задани гол мушарраф гарданд, вале чи Тибо Куртуа ва чи Антонио Рудигер ба ин муқобили зид баромаданд. Бозии ҷавобӣ дар Стенфорд Бридж умеди охирини мухлисони Челси дар мавсими ҷорӣ аст. Шумо бовар доред ки Реал фарқияти ду голро аз даст медиҳад? Анчелоти пас аз бозӣ чунин гуфт: ҳангоми баробар будани шумораи бозингаронамон бозӣ баробар буд ва Челси ҳатто тавонист пас аз корти сурхам баробар бо мо рақобат кунад. 2-0 натиҷаи олӣ барои мо аст. Лемпард бошад андешаашро чунин баён кард: ман бо 10 футболбози худ фахр мекунам. Реал моро торумор накард. Дар Стенфорд Бридж баъзан корҳои аҷоиб рух медиҳад. Дар он ҷо моро набарди бузург интизор аст. Аз ин рӯ мо то охир бояд талош кунем ва боварӣ ба қувваи худ дошта бошем, қайд кард Лемпард. Дар бозии дигар дастҳои Милан ва Наполи рақобат карданд. Пеш аз оғози бозӣ мухлисони Милан перформанси олиро ташкил карданд. Кори Спалетти дар ду бозии охир бо Милан барор намегирад. Дар серияи А Милан япалкиянҳоро торумор кард ва дар ин дидор ҳам дастболо шуд. Бисёр боиси таассуф аст ки ҳамаи дастҳои Спалетти дар охири мавсим дучори мушкилиҳои ҷиддӣ мешаванд. Ҳанӯз аз замони дар Рома кор карданаш ин ҳолат ба чашм расид. Соли гузаштаам дастаи Наполи аз аввал хеле хуб мерафт, вале дар охир ноком шуд. Спалетти барои бозии ҷавобӣ бояд дастаи худро дар сатҳи олӣ омода созад. Мухлисон бетараф мехоҳанд дастаи Наполиро дар финали мусобиқа бинанд. Сабаби асосии ошиқи ин тим шудан албатта бозиҳои зебои ин даста мебошанд. бозии позитсионии Наполи ба онҳо ягон фоидаи наовард. Бе Осимхен бозии Наполи дар ҳуҷум хеле заиф буд. Сандро Тонали дар маркази майдон ба ҳеҷ кас имконият надод ва идораи бозиро гирифт. Браҳим Диаз расман беҳтарин бозингари дидор шуд. Голи ягонаи Исмоил Бенасир ягон фалокати барои Наполи нест, чунки онҳо дар майдони худ имконияти интиқом гирифтан доранд. Аммо ду мағлубият паёпай аз Милан метавонад Наполиро дар бозии сеюм ҳам ба нокомӣ барад. Нашавад ки гапи Анчелоти рост барояд. Ӯ гуфта буд ки мехоҳам Реал ва Миланро дар финал бинам. Ким Ҷин Ме ва Замбо Ангиз ки муҳимтарин футболбозони дастаи Наполи дар миёнаи майдон ва дифоъ ба ҳисоб мераванд, дар бозии ҷавобӣ бо сабаби муҷозот бозӣ нахоҳанд кард. Спалетти пас аз бозӣ ишора кард ки аз қарорҳои баровардаи довар розӣ нестам. Аз куҷо ӯ ба Ангиса кортҳои зард пайдо кард? Агар ба ӯ нишон дод, пас ба Леао ва Бенасер ҳам бояд нишон медод. Сармураббии Милан Стефано Пиоли гуфт ки мо метавонистем дар 10 дақиқаи охир боз як голи дигар бизанем. Барои баромадан ба даври навбатӣ имкониятҳо баробар ҳастанд.
бозии ҷавобӣ ҳам дар Стэнфорд Бридж ва ҳам дар варзишгоҳи Диего Армандо Марадона бо ҷолибияти хос доир мешаванд. Дастое ки ноком шудан имконияти хуби камбек карданро дар майдонҳои худ доранд. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Дар кадоме аз ин бозиҳо эҳтимоли бозгашти як даста вуҷуд дорад? Умуман баъд аз он ки аҳамияти голи сафарӣ бекор карда шуд, ҷолибияти ҷуфтҳои плей-офф камтар шуданд. Лигаи чемпионҳо бо камбекҳояш зебо, аммо имсол қариб ки моро аз ин маҳрум карданд. Бо умеди зиёд бозиҳои ҷавобиро интизор мешавем. Реал Мадрид дар бозори трансферӣ аз дигарон дида дар поига барои расидан ба Ҷуд Беллингем наздиктар қарор дорад. Пас аз он ки Ливерпул аз бозӣ баромад, Манчестер Сити ва Реал Мадрид номзадони асосӣ монданд. Гузашта аз ин ПСЖ ва Челси ҳам кӯшишҳои ҷалби ин бозингарро мекунанд. Аммо гуфта мешавад ки Беллингем аз пешниҳоди дастаи ПСЖ ва Челси аллакай даст кашидааст. Реал Мадрид омодааст ки 100 миллион евроро барои ҷалб кардани ин бозингар сарф кунад. Бо назардошти бонусҳо ин маблағ метавонад то 150 миллион евро бирасад. Маҳз чунин маблағро дастаи Боруссия Дормунд талаб мекунад. ҳамчунин хабар дода мешавад ки дастаи Арсенал ҳам метавонад ба шикори ин бозингар барояд. Агар лондониҳо имсол тавонанд дар Премер-лигаи Англия қаҳрамон шаванд, диққати Беллингем метавонад ба онҳо бештар шавад. То равзанаи трансферии тобистона вақт аст. То он дам дар мавзӯи Беллингем зиёд чиз метавонад тағйир ёбад. Манчестер Сити ки имкони беҳтарини молиявӣ дорад, метавонад талаботҳои дормундиёро ва худи нимҳиматгари англисро қонеъ гардонад. Агар як нафаре аз футбол каме дуртар номҳои Мане ва Санеро шунаванд, метавонанд ба хулосаи оянд ки онҳо бародар ҳастанд. Аммо ин ду нафар ки шахсони умуман аз ҳамдигар дуранд, дар утоқи либосивазкунӣ пас аз мағлубияти дастаи Бавария дар бозии якуми даври чорякниҳоӣ бо якдигар мушзанӣ карданд. Тибқи маълумото байни ин ду футболбоз пас аз бозии нофаҳмоиё ба миён омаданд. Дар натиҷа Садио Мане бо мушт ба рӯи Сане задааст ва лабашро хун кардааст. Дар Бавария аз ин амали анҷомдодаи Мане хеле нигарон ҳастанд ва барои футболбози сенегалӣ ин метавонад оқибати нохуш дошта бошад. Дастаи шаҳри Мюнхен бо тартибу интизоми худ фарқкунанда аст. Гуфта мешавад ки Манеро аз даста пеш карданашон ҳам эҳтимолияти зиёд дорад. Робарати дастаи Бавария чунин аввалҳои футболбози сенегалиро тоқат карданӣ нестанд. Онҳо Томас Тухелро барои он даъват карданд ки чунин ҳолатҳо дар дастаи Бавария рух надиҳанд. Сарчашмаҳои наздик ба дастаи Бавария ишора мекунанд ки ин футболбоз дар даста боқӣ намемонад. Бавария ӯро ҷавоб медиҳад. Муҳлати охирини бозии Садио Мане метавонад охири мавсим бошад. қаблан хабар дода шуд ки Ливерпул мехоҳад бозингари сенегалиро ба ҳайати худ баргардонад. Ҳамин ҳолат метавонад имконияти хуб барои Мерсейдиё бошад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.